салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарҷону саломатин хубае тинҷен худованд соз бошен. хоб бародаро навори имрӯзара дар бораи навигатор гап мезанем. навигатори грузовой хоб чӣ хел мекунем, чӣ хел ба мора ай корхона проект рӯй мекунанд, да чӣ рӯй мекунанд, да вайбер чимон рӯй мекунанд. мо настройка мекунем навигатора, ба ҷои даркория мерем бародаро. навигатори мо грузовое. хоб бародари навкор иншоаллоҳ тамошо ку дар корот мешава, барои ки агар ту яке умаданӣ бошӣ тарзи навигатора чӣ хел кор кардан камтаракам боша барои худ ягон чӣ мегирӣ бародар. хоб дастгирита фуромӯш накард, лайк абуҷуд подписатсия набошӣ, подписатсия ку қариб омадем иншоаллоҳ, қариб 4000 шудистем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. марҳамат тамошо кунем чӣ хел мо настройка мекунем. хай мумкин камтарак ягон торик рангам боша, неки кӯшиш кунем аҳамият ден. худованд нигаҳбон. То рафтем. хуб бародарҷон нигаҳ кунед, дута планшета, планшети якумгишаи хидмаи мисолам калон вақте ки меоям Европа бахта мехарӣ планшета. хоб баъд мераи мисол программаи iGo навигатори грузовой специально ҷо ҳастай мераи дата настройка мекунанд. хоб ака мисол ин чизе ай хитайда и барои ки дахил дар кор мешава ин планшет. Да ин планшет мисол корбори хита мебинӣ бо ҳастай планшети мошин. ана ин болонгиша чӣ хеле мебинӣ ин планшети мошин хичай бародар. Анак дар планшет бародарҷон чия дар планшети мошин чӣ меояд барои ту? Ҳама информатсия, проект, ҳама гап хабар дар планшети мошин меояд бародарҷон. Нигоҳ навиштагиа ки флетхенд. Ҳамин программаи шумо бинед флетхенд, ҳамин флетхенда ҳама информатсия меояд бародар. ҳозир ҳуиш мекунем нигаҳ чия? ҳуиш мекунӣ бародарҷон дар ин батра задача меояд. фаҳмидӣ? Нигоҳ чӣ хеле задача меояд дар ин батра. мисол ина ҷои борхолӣ кардан, ҷои паром, заправкаҳо ҳамаш ба мона омадагиана. Анаки бародар ира чӣ кор кардан дар гур? Ира дар навигатори худат настройка кардан дар гур. Чӣ хел настройкаш мекунем? Дар навигатори грузовой. Ин худаш навигатор дора. Вақте ки ин программаро ҳуй кардӣ, тора нишон медиҳад ки навигатсия тора вопрос метавад. Ту мисол хоҳӣ ҳуиш мекунӣ, нахоҳӣ я настройка мекунӣ дар ҳамон навигатори худат бародар, рафтан мегирӣ. Хоб навигатори худмо акана ие. Ин чӣ хеле мебинем планшет. Ана программа ина диден iGo наштага дида iGo iGo мошин хеле ном дора. ҳуиш мекунем. ин мехе загрузка мешава вақти ҳуишиданаш. хоб хоб анаки хоб гатова. бояд ки мо дар ин настройка кунем. Мо навигатора медурем карта. ана бародарҷон нигаҳ ки чӣ дора. дар инҷа ҷои километража соата ҳама чиз чораша нишон медиҳад. баъд ҷо бародарҷон ана инҷа хай настройкаҳошан дамо ҳозир ана дар кора лупа инаҳа медуроем лупа. бояд ки координат бигирем. медуроем координат. ана ин координатро нишон дода истад бародарҷон ҷое ки мо истодагием ҳамиҷара нишон дода истад. ҳозир мо байни Франсия ва Испанияда истодагием. хай Франсияда бигирем истодагием. гузаштам границара. ира удалид мекунем. хоб анаки бародарҷон як навигатори мошина чӣ нишон додагия? Заправка, ҷои борхолӣ кардан. мо аввал ҷои борхоликуниам мезанем. ҳуиш мекунем. ина информатсия ҳамаш бародар, координат, ҳамаи борбанд чизе ки ҳаст ҳаминҷа навиштагие. анаки бародарҷон чӣ кор кардан дар кор? ҳозир мо бояд ки дар мошин навигатора координатия бизанем. ина дар навигатори худ мо. хуб анаки менависем бародарҷон нигаҳ кун. 56.028 56.028 838 маҳкамаш мекунем поёнгиш дабо 12.780 12.780 254 иша маҳкам мекунем. хоб анаки миҷихем гатова. инҷа бу галочка дора. галочкаро миҷихем. ана бародарҷон нишон метавад длина, ширина, висота трейлера. хоб нигаҳ нишон метавад ки длина дурозии мошин 17 бояд боша. фаҳмидӣ? паҳмиш 2 ҳаст. ҳамон раҳе ки моро мебара ҳамон раҳ ҳамихели размер қатъияе. баландии мосте ки мо мегзарем 4 метрае бародарҷон. ҳамон мосте ки мо ба таҳаш мегзарем бояд ки 4 боша. агар ҳаминҷа 3 боша ку и фура намегзара, мезана рус мекунад. ё ки 2 боша, агар 2 барои легковое 250 240 ана ин паҳм кардагиа. дидем настройкаш ҳамихели мондагиа.
хуб анаки меҷиқем чӣ 10 мақсад мо розием да ҳамин загрузка мешавад ина загрузка ина бародарҷон навигатор ҳуиши ина ҷои борхӯрӣ кардан чикор мекунем поехали тамом инаки ҳуишид полниё ина бародарҷон чӣ хел дидем дар иҷа километража нишон метавад нигаҳ кун 2069 километр инаки оставшееся времяро нишон метавад вақти чанка вақта ту бояд мисол бояд бирай вақте ки ту мерасӣ на соати 7:40 бояд мерасӣ соат ҳозир дамо 5:48 хоб инеҷаре мебинен и ҳамин информатсияро метавад ана и боло бародарҷон 109 километр баъд мегӯяд ки дисти чап паворот бигард и раҳи иста нишон медиҳад и паворотошро нишон медиҳад хуб ана аги бародарҷон бо медурӯем бо ҳамин программаи лупа мо поиск медурӯем поиск бо координат иро удалид мекунем ин навиштаги пешинара и ҷои бидагӣ худно нишон медиҳад иро удалид мекунем хоб ана айсари нав куҷо медурем бародар бо телефони бо планшети мошин навигат чӣ медурем ака ана ки баъди оз ҷо борхӯрикунӣ задем якум куҷо мерем бо заправка заправка дута додагия якум заправкаро меҷиқем информатсияш ҳуишид бародарҷон дидем координатша менависем дар иҷа 47.45 13 маҳкамаш мекунем бо поёнгиш 0.727 маҳкам гатово окей промежуточный пункт мемонем бародар байрақча мемонем хоб барое ки мо аввал бояд ки заправка бирем баъд ҷой борхӯрӣ кунем промежутка мемонем иҷара не и нови маршрут не ана ки конечный пункт назначение ишам дар мо дар кор неста дар мо фақат байрақча мондан дар кор ки мо бояд ҳамуҷа бирем иҷаро окей мекунем пропустит ина бародар байрақчаро мондем дидӣ мо ана ҳамиҷада мерем заправка мекунем хоб ана ки поехали рафтем хоб ана ки бародарҷон бо нигаҳ ки бо дуюм заправкаро бояд бигирем дидем ҷа бояд заправкаи дигаҳай бо иша меҷиқем бо ҳамин хел байрақчаро мондан мегирӣ бародар ҳамиди бо медоед дар навигатори худат координат ёро удалид мекунӣ ҳамаша бо айсари нав менависӣ ина координата дидӣ бародар нигаҳ координате ки аз корхона ба тара роӣ кардагианд ҳамира дар планшети худат менависӣ бародарҷон гоҷалагиам шава и камта пургӯям шава ку и агар ту дар ҳамин система кор карданӣ бошӣ ё ки кор кардаиста бошӣ ту ҳамин видеоро хушрӯ тамошо кун иншоаллоҳ ягон чиз барои худат мегирӣ и информатсияе аст ки заправка мо бояд бирем заправка кунем ина координаташ менависемш бародар нигаҳ кар 51 точка 881 маҳкамаш мекунем поёнгиша ази мақсад галочка мондани мо 4.727 218 маҳкамаш мекунем гатово ина бародар ҷои заправкаи дуюм бояд ки мо заправка кунем галочкаро мезанем ана ки промежуточный пункт мемонем байрақча ҳамира мезанем дар мо ин нови маршрут дар кор нест конечный пункт дар кор нест фақат промежуточный пункт дар кор аст ҷое ки дуюм заправка мо бояд бароем заправка кунем окей пропуститш мекунем ина бародарҷон дута байрақча бурмад дидӣ ду байрақча бурмад ана ки бародар оли бо ҳастае бо нигаҳ чӣ ҳаста иҷода бо паром дута парома дидена бо ана ки и паромашо мезанем якум паром ина информатсияи паром қади координаташ ана ира бародарҷон бо дар ҳамин навигатор мезанем бо медурӯем ҳамин ранги пешинаворе бо ҳамин ҷои поиск меҷиқем координат ира бо удалид мекунем ҳамаша бидагира хоб ана ки бародарҷон нигаҳ кар менависем бо координата 54 точка 502 568 маҳкамаш мекунем поёнгиш бо 11 точка 227 ой бисёр бачид 227 98 иша маҳкам мекунем хоб ана ки гатово
ҷое ки киштида мо сувор мешем бародар, паром чун мекунем, галочкаро мечухем, бо промежутка мемонем бародарҷон, промежутка пропустить, загрузка. Ина бародар ҷое ки мо худмон истодагием, якум заправка, дуюм заправка, сеюмаш ҷои паром буд бародарҷон. Хоб ана бо меброем инҷа, бо медроем бо пароми дигариш, ина бо паромай, бо пароми дигариш ҳамин хел. Аки хай бародарҷон, ҳамин хела и камтарак ҳамин кори бигем ки инам хеле ҷиғелакай сарат гаранг мешававу, не ки иншоаллоҳ ёд мегирӣ, фаҳмидӣ, тарзи настройка навигатора ёд мегирӣ. Ина парома диде бо информатсияш, ина номи заказ ҳама хай шудадамо, фақат координаташ дар кора. Координат медроем бо ҳамин координати ҳамин навигатори худмон менависем координат, ёро удалид мекунем як бори дигар. Ҳар дурмадагит ёро бародарҷон удалид мекунӣ. Хоб 56032 56.032 995 маҳкамаш мекунем бо поёнгиш 12.615 615 952 маҳкамаш мекунем. инҷа гатова. ина бародар пароми ахирунгӣ мо дидӣ, ин пароме ки мо анҷо мерем сувор мешем, дуюм паром. Ина бародар промежутка, ишам байрақча мемонем. Пропустить. ина бародарҷон дидӣ, 1 2 3 та байрақча мондем, 4 та мондем, якаш дар пеши ҳо у чияй боз нишонтон метавонам, так ҷо мондагия чорумаш. Инам баъд снихи майда мекунӣ. Ина бародар нагаҳ кар, дидӣ, 1 2 ина 3 як калон мекунем. ина 4 байрақча, чорум ина флажоки ана алак мебинӣ, инҷо борхӯрикуние бародар. ина тарзи бигем ами рафтани ами навигатор. Ана ту бихоҳӣ бифаҳмӣ ки ба кадом раҳ ту мерай, боз ами навигатор ана кини чанд километр шид? 2139 километр шид. Дидӣ, на? Информатсияе ки мо раҳкӣ мекунем. 2139 километр то ҳамун ҷой борхӯрикунӣ мо шид. ана ки бародарҷон ту ҳозир бихоҳӣ бифаҳмӣ ки ту ба кадом раҳ мерай, ба автомагистрал мерай, ба дуруни қишлоқу ҷангал мерай, ба куҷо мерай, чикор кардан дар кор бародарҷон? Ин инҷара дидӣ, ана инҷа медроем, ана инҷа медроем, нишон медиҳад. Ба автомагистрал 2139 километр, ба автомагистрал 2, ина бо нигаҳ кар, автомагистрал 2 2173 километр. ана ки раҳи бистребо тезтар мебарад 2087. бо иҷа остальные маршрута иҷа биҷиқи бо ҳами хеле нишон додан мегирад. Кадомаша бибирад кунӣ. Ай ҳама хубаш бародарҷон, ами чияй? Ба автомагистрал 2139. Агар бигӯй ки бо дертар мерам, нигаҳ кар. Вале нигаҳ, бугӣ неша меҷиқем, нея меҷиқем, бо ба ин мебарад. Форат бистре мерам, тез мерам, ба иша меҷиқи, ба ин мебарад. Не ки ай ҳама хубаш ами автомагистрала меҷиқем. Ина ки чанд ка изменение мешавад, нигаҳ кар. Ина нигаҳ кунед. хати кабутар нигах кунед, вақте ки ман дар автомагистрал 2 мемонам, чанд ка изменение метараҳад. ина дидем, бо дар 1 мемонемш. ина бародарҷон тарзи настройкаи ҳамин навигатори грузовой. Хоб, назад меброем айҷа, инҷа дар мо дар кор нест. ана бародарҷон ту бихоҳӣ бифаҳмӣ ки чанд граница мегзарӣ, куҷоро мегзарӣ, чикор кардан дар кор? Ани се хатака дидӣ? Мезанӣ ира меҷиқӣ. Ана ин бари боло да бародар стрелка, ина дидӣ, ин стрелка барои мошин, масалан мошин рафтеста, яке тхӯда рафтестӣ, ира меҷиқӣ. форат абзор нигаҳ мекунӣ, ина абзор. Абзорро нишон дод. Абзор дар мо дар кор нест. Дар мо чӣ дар корай? Падмен, падменю, ана падменюро меҷиқӣ, окей. Ана ки свидени маршрут. Маълумот дар бораи маршрута нигаҳ кунӣ, меҷиқӣ мира. ана бародарҷон моро нишон медиҳад ки мо ба куҷо мерем, ба кадом автобан мерем, кадом раҳи платни қатӣ мерем, дар куҷо ина пункт оплата ҳай. Хоб, ана ки боло бурмадан мегирӣ, тана нишонот медиҳад. Ҳозир нигаҳ кунед, мо нишон медиҳад ки мо куҷоро ҳозир кадом граница мегзарем. Ҳозир мо дар Франсияем бародар.
кадом граница моро мебара. Ина маълумоти раҳе ки мо мерем ин ҳами ҷай. Ина ча дечкарам дора камтун ба байни қишлоқо ина инҷа уҷа қати мегзаронад. Надид деҳёро дидем? Барои чӣ? Барои ки ин раҳа корхона мета бародар. Ина якум флажоки мондагимон. То флажоки мондагимона 515 километрай. То флажока. Хоб? Диюм то якум байрақча мона. Анака кадом границаҳоро оз мо мегзарем ҳамҷа нишон мета бародарҷон. Платни дарога, платни раҳе ки мо ҳамин раҳ моро мебарад то ҷо борхолӣ кардан мона. Ина бародар. Пограничный переход Бельгия. Диден? 1064 километр баъд дар границаи Белгия медроем. Хоб? Ай Белгия меброем, бо ҳам хи мебарамон куҷо бо мебарамон. Ай Белгия меброем, ина гузаштемаш. Нидерландия медроем. Пограничный переход Нидерландия 1246 километр то Нидерландия. Ай Белгия воз дар Белгия медроем баъди 500 чанд километр баъди чанд ҳазор чанд медроем ай Белгия медроем Нидерландия, ай Нидерландия куҷо мебарамон. Бахши зиёд камтар видео дурост шидесай. Пограничный переход к Германия. Диде Германия медроем. Германӣ. Ана баъди Германӣ куҷо мерем? Дания медроем. Пограничный переход к Данию. Ина ҷура Дания мерем. Шаҳри Дания. Дания қати киштӣ қати мерем. Ина диде флажока. Флажок мондагим, флажок киштияй. Карабл. Ана ай Дания свор мешем карабл қати мегзарем бародарҷон тарафи куҷо? Гаҳкозибо. Тарафи Шветсия. Пограничный переход к Шветсию. 2160 километр. Шветсия медроем. Фаҳмиден? Ишам карабл қатием. Шветсия дурмадем. Ина соат карабла диден? Киштичара диден? Болошам мошин мондагия. Хоб, инҷа ки дурмадем бародар, тамом ина расидем. Круговая развязка. Ина бародар ҷои борхоликунӣ муайян. Хоб? Ина бародарҷон чизе ки маълумот дар бораи планшет буд, чӣ хел настройка кардан, чӣ хел мақсад навигатора гирифтан, рост кардан, чӣ хел рафтан. Ин оз ин навигатор шумо дидестен ку, ина михел пугоӣ насиб боша пуга бегаҳда, ина михел қатӣ мон ҳай мекунам мерам. Хоб? ин раҳе ки шумо дидестен бародарон, ин ҳамин раҳ мегирам моро то Данияра, то Шветсияра мебарад. ина Франсия, Париж, ба даруни Париж мебарад. Мо уҷа ки рафтам ба худам кӯшиш мекунам ки ай Париж мегрезонамш. Ба даруни шаҳр небу ба ягон раҳи дигаш қати мегзарам, ба гирди Париж мерам. Брюссел, Амстердам, ина бародар. Гамбург, Германия, Германӣ. Хоб? Копенгаген бародаро, ҳамун пароме ки Копенгаген мегзарем тарафи Шветсия. Хоб? Ина бародарҷон ягон қинӣ надорад. Иншоаллоҳ тамошо кӯ, агар ҳамин соҳа кор карданӣ бошӣ, барои худат маълумот бигирӣ. Хоб бародарҷон, ин буд маълумот дар бораи навигатор. Хоб, ягон нофаҳмӣ боша, агар иншоаллоҳ бинавис дар комментарӣ, ҷавобтан метавам. Хай ба ҳадди имкон чанд қе ки шид бародарҷон мутра фаҳмидам. Агар ягон нофаҳмӣ боша, мегӯям ки бинавис дар комментарӣ. Бародарҷон лайк, подписатся фаромӯш накунед. Худованд мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Мо дар раҳем. Аллоҳ нигаҳбонтон.